мегӯяд, ки дар замонҳои қадим як подшоҳе буд. Бо вуҷуди шаъну шафқат он қадар золим буд, ки аз шунидани номаш раъиятро ларза мегирифт. рӯзе дарвозаи қасраш ба шиддат кӯбида шуд. аз ин ҳолат подшоҳи мағрур хашмнок шуд. ба навкарони худ овоз кард: биравед бубинед чӣ касе аст бо ин шуҷоат дарвозаи маро мекӯбад, ки дар ин муддати 40-солаи подшоҳии ман касе чунин диловарӣ накардааст. ходимон бо аҷала рафтанд. диданд марде истодааст. пурсиданд: эй мард, ту кӣ ҳастӣ? ҷавоб дод: аз бандагони худованди карим ҷалла ҷалолуҳу ҳастам. гуфтанд: ба кӣ кор дорӣ? гуфт: ба подшоҳи шумо. ходимон гуфтанд: магар подшоҳи моро намешиносӣ, ки бо ин шуҷоат дар бораи ӯ ҳарф мезанӣ? ин шахс бо ҳайбат ба ходимон гуфт: агар подшоҳи шумо номи маро бифаҳмад, дар гирьяву зорӣ меғалтад. ходимон ба назди подшоҳ омаданд, ки подшоҳ аз ғазаб худро мехӯрд ва дар байни утоқ аз беқарорӣ дар гардиш буд. подшоҳ ба ходимон гуфт: чӣ касе буд? ходимон гуфтанд: нафари ношинос аст. подшоҳ гуфт: маро барояш муаррифӣ накардед? ходимон гуфтанд: шуморо муаррифӣ кардем. подшоҳ гуфт: дар ҷавоб чӣ гуфт? ходимон гуфтанд: он мард мегӯяд, агар подшоҳи шумо номи маро бидонад, ба гирья ва зорӣ меафтад. дар ин ҳол буд, ки он шахс дохили утоқ шуд. подшоҳ, ки аз ғазаб дар оташи хашм месӯхт, болои ин шахс фарёд кард: оё маро намешиносӣ, ки бидуни иҷоза ба утоқи ман дохил мешавӣ? аз номи ман ҳама шаҳр дар ларза ҳастанд. ин шахс фармуд: ман аз ҳеҷ хонаи иҷоза нагирифтаам. маро ҳазрати худованд ҷалла шаънуҳу махлуқе халқ кардааст, ки бузургтарин подшоҳони золими дунё номи маро бишнаванд, аз тарси ман бо тамоми қудрат ва тавоноие ки доранд ба ларза шуда ба гирья ва зорӣ шурӯъ мекунанд. подшоҳи золим лаҳзае дар сукут фурӯ рафт. баъд ба ноумедии тамом гуфт: оё ту Азроил ҳастӣ? ҳазрати Азроил фармуд: бале, ман Азроил ҳастам ва барои гирифтани рӯҳи ту омадаам. подшоҳи золим дар ҳоле ки лаҳзаи қабл аз зӯрӣ ва қудрати дунёии худ лоф мезад, дар ларза даромад ва гирьяву зориро шурӯъ кард. ва ҳазрати Азроил барояш гуфт: ин қадар умре ки бароят дода шуд, чӣ кардӣ, ки дар изофаи он амал кунӣ? ва рӯҳи он подшоҳи золимро қабз карду рафт. бале бародарон ва хоҳарони азиз, дунё манзилест, ки ҷуз бо зуҳду парсоӣ наметавон аз офаташ солим монд. аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам пурсиданд, ки зирактарин шахс кӣ ҳаст? донотарин ва ҳушмандтарин шахс кӣ ҳаст? гуфт: касест, ки маргро зиёд ёд мекунад. зане пеши ҳазрати оиша омад ва аз сахтии дили хеш шикоят кард. оиша радияллоҳу анҳо барояш гуфт: маргро бисёр ёд кун. ва чунон он зан дастурро амал кард, ки аз сахтии дили вай хатм шуд. ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мефармояд: аз ҳеҷ чиз бар умматам наметарсам, ки аз ду хислат метарсам. якум пайравӣ ба ҳавои нафс ва умеди зиндагии дароз доштан.
السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.